ҳунаркор вай падару модарам мегӯяд арӯса биё мо хостгорӣ бирем. арӯс ман ҳама шиносода занг задам. Ки монд таваккалӣ занг мезанам. ҳарчи боду бод мисол 93 ҳарчи боду бод. лабай. Ассалому алайкум. Салому алейкум. шумо чӣ хеле духтараки хушрӯй аст? саломатиё чӣ хел? Шукри худо соз. духтараки хуб мумкина қади шумо шинос шудам? Бо ман? Майлаш. агар мумкин бошад номи ма Мерган. номи хушрӯи шумо чие? Номи ман Мадина. мадинахон, шумо ҳозир мактаб мехонед ё ки донишҷӯед ё ки дар ягон ҷо кор мекунед? агар махфӣ набошад. Бале, кор мекунам. агар махфӣ набошад чӣ кора? Ман ҳамшираи Шавқат, медсестраям. зур раҳмат. ана ҳамон касбе ки ман мехостам. рости гап беҳтарин касбро шумо интихоб кардагием. касби бениҳоят хуб. шумо ҳамада дармон мебахшед. мадинахон, дили ман мехоҳад ки ҳамин замон ман касалӣ беморхонаи шумо бошам ва шумо бошед бо ҳамин. ҳозир ман суханонро тамом кунам. мехоҳам ҳозир касали шумо бошам. мисоли на ман касали сардард бошам. мехоҳам ки шумо ба дастакҳои нозуки худтон сари мара дастмол кунену ман сиҳат шавам. ё ки мехоҳам ки ин ҳамин замон ку ман касали аппендитсит шам. касали аппендитсит шумо бошед ба ҳамон нохунакҳои нозуки худтон мара ҷарроҳӣ кунед. мехоҳам ҳамин хел касале бошам ки ҳамин дар пеши пои шумо ҳушум бирова биғалтам. ҳамин сарам дар пеши потон бизарам. шумо бошед бо дастҳои нозуки худ сари маро аз болои поятон бардоред. Як дақиқа. ҳозир мадинахон, гӯш кунед мара. мехоҳам ки ин ҳамин лаҳзаҳо ку ман ба як касале гирифтор шам ки анамин беҳушавум талапаст биғалтам. ёрии таҷили биёя бибина ки ҳамин касали ман мувофиқи ихтисоси шумо аст. баъд мара бардорану рост ҷои шумо бибаранд. мадинахон, ҳамин ҷои шумо куҷо аст? Таваллудхонаи рақами 3.